криштиану роналду канали ютуби худро буз кард ва рекорди 10 миллион обуначӣ ҷамъ оварданро дар 12 соат шикаст. охирин канале ки 10 миллион обуначиро аз ҳама тез ҷамъ оварда буд, ин хамстер комбат буд ки давоми 7 рӯз ин корро кард. ҷолиб, ҳамин хел не? Замоне ки ин наворро омода мекардем, Роналду аллакай 52 миллион обуначӣ дошт. Криштиану якумин футболбозе нест ки канали худро буз кунад. Бен Фостер, Серхио Агуэро ва Винишиус дар ютуб фаъоланд, вале вақте ки номи бузурге монанди Роналду ба платформа омад, боз рекордҳо аз нав навишта шуд. Имрӯз мо оиди таъсири ин кор ба футбол суҳбат мекунем. бозиҳои чемпионатҳо дар Аврупо бо ҷӯшу хурӯш идома доранд ва мо аллакай шоҳиди камбекҳо ва голҳои зебо шуда истодаем. шумо метавонед тамошои ин ва дигар бозиҳоро бо хизматрасониҳои 1x ҷолибтар гардонед. он ҷо регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаву канори дунё дастрас мебошад. ана барои шаҳрвандони Тоҷикистон бошад, дар аввалин ҳисоб пуркунӣ то 8000 сомони бонус бо промокоди TAJFUT пешниҳод мешавад. силкаи бозӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. ҳоло мо баъзе паҳлӯҳои манфии блоггерии Роналдуро ҳарф зада баъдан мегузарем ба тарафи мусбаташ. шояд блоггериро пеша кардани Роналду аз фарҷоми корномаи футболбозии ӯ дарак диҳад. Роналду бо боз кардани канали худ шояд аллакай дар фикри анҷоми корномааш шудааст ки баъдан ба чӣ кор машғул шавад. Криш соли оянда 40 сола мешавад. новобаста ба ҳолати физикии хуб доштан, шояд нигоҳаш ба футбол дигар шавад. ӯ корномаи олӣ дошт ва акнун вақти даъвати дигар шудаасту бояд ин ҷо ҳам ҳамтон надошта бошад. аммо ин гуна ранг гирифтани кор метавонад қадру қимати бузингарро аз даста дида болотар гардонад. боз кардани канал аз ҷониби Роналду бошад ин корро душвортар мегардонад. ҳамагон тарафдори он ҳастанд ки бузингар аз даста дида набояд бузургтар шавад, вале шумораҳои обуначиёни Роналду нишон медиҳанд ки ӯ аз чандин дастаҳои дигар ба куллӣ фарқ мекунаду дар боло қарор дорад. Ювентус 8 миллион обуначӣ дорад, Юнайтед 9 миллион ва Реал Мадрид бошад 15 миллион. ана Роналду бошад 52 миллион обуначиро дар тӯли чанд рӯз ҷамъ овард. сомонаҳои интернетӣ нишон медиҳанд ки Роналду аз ҳама дастаҳо дида тарафдорони бештар дорад. агар ин тавозун бо ҳамин суръат рушд кунад, метавонад балансро гум кунонад ва бозингарон ба фаъолияти мустақилона рӯй оранд. ин метавонад статуси беҳтарин намуди варзиш доштанро гум кунонад. Роналду нафаре аст ки тамоми ҷавонони навкор аз корномаи ӯ истифода хоҳанд бурд. тавре ки ӯ бозӣ мекунанд, режими хӯрокхӯриашро такрор мекунанд ва ҷашнгириёшро бошад таъқиб мекунонанд. кӣ медонад, шояд акнун аксари бозингарон фикри блоггер шуданро карда истода бошанд. ин метавонад бозингаронро барои рушд кардан монеа шавад, вақте онҳо бештар ба омода сохтани контент сарф карда мешавад. ҳамин тариқ сатҳи рушди футбол сол то сол поин рафтан мегирад. агар раваду обуначиёни Роналду фаъолии боз ҳам бештар нишон диҳанд, дигар бозиҳои футболиро ҳам касе тамошо намекунад. масалан, тасаввур кунед ки Роналду эълон мекунад ки рӯзи шанбе соати 8 ӯ навори ҷолиберо дар канали худ мегузорад ва агар ҳамон вақту соат Манчестер Юнайтед масалан бозӣ дошта бошад, касе ба он рӯй намеорад. ин таваҷҷӯҳ ба бозиҳои футболиро кам мекунад. чӣ хеле маълум шуда истодааст, як нафар метавонад хеле таъсиррасон дар статистикаҳои як варзиши бузург гардад. тарафи мусбии кор ҳам вуҷуд дорад ки блоггер шудани Роналду метавонад ӯро дубора бо Месси рӯбарӯ кунонад. аллакай мухлисон ин мавзӯъро ҷиддӣ тарғиб доранд ва мехоҳанд ки Лео Мессиро дар меҳмонии подкасти Роналду бубинанд. баъзеҳо ин рӯйдодро тавре баҳо медиҳанд ки метавонад бо амалӣ шуданаш рекордҳои навро бишиканаду хайп атрофаш аз одатӣ дида зиёд мегардад. дар ҳар сурат ин подкаст дер ё зуд амалӣ мешавад, вале эҳтимолан он пас аз ба анҷом расонидани корнома аз ҷониби ҳарду легенда сабт мешавад. мавзӯъҳои суҳбат ҳам ҷолиб ҳастанд. дидани оне ки Роналду ва Месси оиди лаҳзаҳои ҳассоси карьераашон баҳс мекунанд барои ҳамагӣ ҷолибанд. розӣ шавед, тамошои ин суҳбат барои мухлисони футбол хело ҳаяҷоновар аст. шумо мехостед Роналду ва Месси оиди кадом лаҳзаҳои таърихии футболӣ ҳарф зананд? ҳатман дар комментария фикратонро баён карда наворҳои ҷолибро мунтазир бошед. хайр дӯстон.